салом алейкум бародарои азиз. Умедворам ҳама каса иншоаллоҳ хуб ҳастед. дар як гӯшаи ватан ҳастем, Тоҷикистони азизамон. Кам кам ҳамин сабзиёда. шумо чӣ ҳол доред? саломатиҳо хубай, ҳама тинҷай? алайкум ассалом. Кӯ шумо гап занед ки инҷа кадом территория, кадом гӯшаи ватан аст? алайкум ассалом, алайкум ассалом ай фархор. алҳамдулиллоҳ ман қайюмам. зинда бошӣ шогирд, зинда бошӣ. алайкум ассалом. зинда бошем бародарои якутягии мо, зинда бошем. алайкум ассалом. иншоаллоҳ ки шумо ҳама каса хубе. нахӯратон бубинед чанд қадар манзараҳои ҷолиб аст. роз камтар гаму гам шад баъд. зинда бошем. мекунем иншоаллоҳ. мекунем. алайкум ассалом. шумо дар барори кор. тай худованди габонтон бошад. босам дар куҷое бошам шуморо нишон диҳам. иншоаллоҳ гӯё як меҳмонии ҳисоби мо насиб карда бошад. сиҳат саломат бед. бародарои азиз, худованд нигаҳбон бошад. пеш аз ҳама худатона дӯст доред, эҳтиёт кунед то ки дигарҳо шуморо дӯст доранд, қадр созанд. худованд нигаҳбон.